раҳматилло зоиров раиси ҳизби социал-демократии тоҷикистон бо ирсоли номае ба раис ҷумҳур аз ӯ хостааст то фавран гарави интихоботӣ барои номзадҳо ба парлумонро бекор созад. дар ин нома ки нусхаи он ба паём расид гуфта мешавад президиуми шӯрои сиёсии ҳизби социал-демократии тоҷикистон ба ин хулоса расидааст ки ҳукумат ва парлумони кишвар одамонро ба ҷиноятҳо водор мекунанд. одамони бовиҷдон ва боэътимодро таъхир карда ба манфиати онҳо туф мекунанд. заминаҳои хафноктаринро пойандоз мекунанд ки интихобот таҳрим гардад. дар нома гуфта мешавад шиори онҳо шумо бархезед, силоҳ ба дастони мо омода ҳастанд ки шуморо ба ҳалокат расонанд мебошад. раиси ҳизби социал-демократии тоҷикистон дар номааш гуфтааст ҳукумат тамоми монеаҳоро ба миён меорад ки тавассути интихобот ба сафи мақомоти намояндагии кишвар кадрҳои софдилона, боэътимод, бовиҷдон ва донишманд дохил нашаванд. барои ин бо муқаррар кардани ҳар гуна монеаҳо аз ҷумла гарави интихоботӣ фаъолияти фаъолони ҷомеаро маҳдуд месозанд. зеро кормандони ростқавл бо ирода, бовиҷдон ва донишманд пул надоранд. онҳо иззату обрӯ, эътиқод ва дониши хуб доранд ки ин сифатҳо ба мансабдорони фасодкор хос нест ва шуда ҳам наметавонад. мансабдорони фасодкор мадҳиябозанд ва ба ин восита вазифаро ҳамчун манбаи тиҷорат истифода мебаранд. ҳамчун мушовири собиқи президенти ҷумҳурии тоҷикистон оид ба сиёсати ҳуқуқӣ, ман хуб медонам ки як супориши шумо барои бекор кардани моддаи 31 қонун дар муддати 3 рӯз кифоя аст ва ба шумо барои имзо ба чопи минбаъда дода мешавад. ин иҷроиши ӯҳдадориҳои шумо хоҳад буд, вагарна як афсар эътимод ба шумо нахоҳад дошт. ман шахсан омодаам молу мулк, пул, агар зарур бошад ҳаётамро барои шукуфоӣ ва рушди демократияи кишвар, мардум, ҷомеа диҳам. агар мардуми оддӣ аз он манфиат гиранд, агар мардум воқеан озодона нафас кашанд ва дар кишвари озоду демократӣ зиндагӣ кунанд, ман розиам қурбон гардам. аз ин рӯ дар ин муроҷиатнома дархост ва даъват мекунам гарави интихоботиро фавран бекор намоед, чунон ки масалан 10 сол пеш Русия бекор карда буд. шакли пурраи ин нома дар пойгоҳи паём қобили дарёфт аст, метавонед мутолиа кунед. ҳоло дар хати алоқа бо мо Маҳмурод Одинаев, муовини раиси ҳизби социал-демократии тоҷикистон ҳузур доранд. мехоҳам чанд саволеро аз ишон дар бораи ин нома пурсон шавам. муҳтарам акаи Маҳмурод, мегуфтед ки бо навиштани ин нома ба унвони раис ҷумҳур ҳизби шумо чӣ умедвориҳое дорад? саломат бошед Шавкатҷон. албатта ин аллакай кор ба ҷое расид ки ягона умеде ки мардум доранд ин ҳизби социал-демократ аст, чунки шиёри мо хират, адолат ва тараққиёт аст. агар мо ина пешгирӣ карда натонем, бо бонаҳои гуногун имрӯз бинед ки курсии парламентро нафароне ишғол карда гирифтаанд ки танҳо таъин шудаанд. магар таъин шуда мушкили мардумро ҳал карда метавонад? магар нафаре ки ташкил шудааст ба курсии парламент ҷой ёфтааст бояд аз номи ман гап занад ё аз номи миллат ё аз номи нафароне ки ӯро таъин кардаанд? агар ин корро пешгирӣ накунем, ҳамаи мо медонем ки хатои сахт мекунем. ин хатои мо ба ҷое омада мерасад ки тақдири миллат, тақдири ҷомеа, мегӯянд ки хунро бо об мешӯбанд, на ин ки бо хун. албатта пешгирӣ кардан лозим аст бародар. мо умед дорем. аммо касонеро ки мегӯяд сазовору арзанда ба ҷойгоҳи худ нестанд ё ин ки интихоб нашудаанду таъин шудаанд, охир ин ҳама бо ризоияти раис ҷумҳур сурат гирифтааст. пас чӣ гуна мешавад ба ӯ нома навишту интизорӣ дошт ки тағйироте ба миён меорад? бале бубинед, мо ин номаро ки гарчанд ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ пахш кардем, албатта пагоҳ саҳар ман шахсан худам рафта ҳар як мақомоте ки аз ҷумла худи дастгоҳи президент, худи
қонунгузор дигарҷодама рафта ва метиҳам месупорам ва имзошонам мегирам ки ман супоридам. дар асоси қабул кардани баён мо интизор мешавем ки чӣ ҷавоб мегирем. агар ки ҷавоби қаноатбахш нагирифтем, пас ҳуқуқи арзишҳои инсон, ҳуқуқи арзишҳои худи ҳизби социал-демократ низ ва тарафдорони ӯ ҳисоб кунед ки аз тарафи ки поймол карда мешавад. бояд раиси ҷумҳур албатта бояд қабул кунад. бояд ин яъне ки ин масъалае ки ҳозир яъне ки ҳамин пуле ки 5800 сомро ташкил медиҳад бояд аз байн барад. бародар бояд ҷавонмардон, на ин ки як ҳизби социал-демократ модари тоҷик 9 миллион 9 миллион яъне ки ҷомеаро ташкил медиҳанд таваллуд кардаги ва шумораи тоҷикои мо. дар байни инҳо нафароне ҳастанд ки марҳамат инҳодам ҷо доданашон мумкин аст. виктор ҳамин масъалае ки имрӯз мо нигаронем, тамоми миллат нигарон аст, аз ҷумла худи муҳоҷирон нигарон аст, ҳамин ҳал карда тонем. пас агар ба ҳамин интихобот низ агар хатогир отием ба ҳамин интихобот, донед ки дигар мо чизе гуфта наметавонем. تشکر با شما. саломат боше.